ҳунармандони муассисаи давлатии театри вилоятии мусиқӣ масакавӣ ба номи Ато Муҳаммаҷонови шаҳри Бохтар намоишномаи «Зол ва Рӯдобаро» ки аз рӯи асари шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ дар коргардонии Баҳром Қурбонзода рӯи саҳна гузошта шудааст, дар театри вилоятии Масака мусиқӣ ба номи Сайдалӣ Вализодаи шаҳри Кӯлоб пешкаши тамошобинон гардониданд. Мавриди зикр аст ки ҳунармандони театри вилоятии мусиқӣ масакавӣ ба номи Ато Муҳаммаҷонови шаҳри Бохтар пайваста барои ҷалби тамошобинон намоишномаҳои ҷолибро рӯи саҳна гузошта ба ин васила талош мекунад сафи тамошобинони театрро бештар гардонад. Намоишномаи «Зол ва Рӯдоба» яке аз достонҳои лирикии шоҳномаи Ҳаким Фирдавсӣ буда ғояҳои тарбиявӣ дорад ва дар он муборизаи рӯшноӣ бар торикӣ ва некӣ бар бадӣ мебошад. Ин намоишнома роҷеъ ба ҳаёти ду ҷавон буда, инчунин дар он муносибатҳои наҷодӣ, куштору қасосгирии ду қавм нишон дода шудааст. Ишқи поки инсонӣ бар он боис мешавад ки сулҳу дӯстӣ байни ду давлати ба ҳам зид пойдор гардад. ҳамин меҳру муҳаббати сом ва зол ва рӯдоба ба он дараҷае мерасад ки байни ҳамин ду давлат гӯем Эрону Турон доимо дар байни ҷангу ҷидолҳо буданд ва ҳамин ишқи ҳамин ду нафар ба он боиси он мегардад ки байни ин ду давлати бузург яъне сулҳ ба миён меояд, яъне дӯстӣ ба миён меояд. намоишнома хеле ҷолибу диданӣ ва тарбиявӣ буда меҳвари онро сулҳу дӯстӣ, ваҳдату ягонагӣ ва меҳру муҳаббати инсонҳо ташкил медиҳад. ҳунармандон нақшҳои хешро дар сатҳи баланд иҷро мекунанд ва мекӯшанд ки тамошобинон аз ин намоишнома ғизои маънавӣ бардоранд. Театр тарбиятгари насли Наврас аст ва ман фикр мекунам он Наврас, он ҷавононе ки ба театр меоянд, албатта барои худашон як ғизои маънавӣ мегиранд ва барои худашон як ҷаҳонбинии онҳо васеъ мешавад ва ин як мактаби аст ки театр аз ин як ҷаҳон маъно, маънӣ, ғизои маънавӣ гирифтан мумкин аст ва ман дар ин намоишнома нақши Синдухт маликаи Зобулистонро бозӣ мекунам. асаре ки ҳунармандон рӯи саҳна гузоштаанд таърихӣ буда аз расму оин, зисту зиндагии аҷдодони мо дар қадим қисса мекунад. аз ин рӯ интихоби сару либос, тасвири саҳна, тарзи ҳаракату суханронӣ вобаста ба он давраи таърихӣ мебошад. мо ҳунармандон тавассути ин намоишнома мехоҳем ки бори дигар ошно бисозем аз таърих, аз гузаштагоне ки имрӯз барои миллати тоҷик, барои анамин миллати фарҳангсолор хизмати соҳиқонаву софдилона карданд ва ин намоишнома сароҳо ватандӯстона аст, мардумро ба ваҳдат, ба дӯстӣ, ба якдилӣ, ба дӯст доштан, ба зиндагӣ, ба дӯст доштани завқи зебоипарастӣ раҳнамун месозад ва имрӯз ҳунармандони мо ин намоишномаро хеле ҳам заҳматҳои зиёд кашиданд, қариб тӯли 3 моҳ заҳмат кашиданд ки ин намоишнома рӯи саҳна омад ва ҳунармандони мо бо як завқи баланд ин намоишномаро пешкаш карданд. ба иттилои директори театри вилоятии мусиқӣ Масакавӣ ба номи Ато Муҳаммаҷонови шаҳри Бохтар, намоишномаи мазкур дар дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши сокинон гардонида мешавад. Ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид.